раиси ҷумҳури Тоҷикистон рӯзи 21 феврал ба муносибати 25-уми солгарди таъсиси нирӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ба гурӯҳе аз низомиёни кишвар рутбаҳои ҳарбӣ ва мукофотҳои давлатӣ дод. Тоҷикистон рӯзи 23 феврал таъсисёбии артиши миллии худро таҷлил мекунад. Ба иттилои дафтари матбуоти раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон бар пояи фармони Эмомалӣ Раҳмон ба 12 нафар аз низомиёни кишвар рутбаи генералӣ дода шуд. Аз ҷумла ба вазири дифоъ Шералӣ Мирзо ва муовини раиси Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва ҳамзамон фармондеҳи нирӯҳои марзбонии Тоҷикистон Раҷабалӣ Раҳмоналӣ рутбаи генерал-полковник дода шуд. ҳамин тариқ Эмомалӣ Собирзода сардори истоди нирӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ва муовини вазири дифоъ ва Латифҷон Файзизода мушовири вазири дифоъи Тоҷикистон сазовори рутбаи генерал-лейтенант шуданд. Бо фармонҳои раиси ҷумҳур ҳамчунин ба муовини сардори ситоди нирӯҳои мусаллаҳ Шарафи Гамзод, сардори раёсати оид ба корҳои сиёсӣ, тарбиявӣ вазорати дифоъ Меҳваршоҳ Донаёрзода, сардори раёсати қӯшунҳои муҳандисии ситоди генералӣ Сайёрабек Бачабекзода, муовини аввали фармонде, сардори сарситоди қӯшунҳои хушкигарди қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон Ихтиёр Охунзода, муовини аввали фармонде, сардори сарситоди қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ Тимур Қурбонов, сардори раёсат оид ба масъалаҳои амнияти ҳарбӣ дар котиботи созмони аҳномаи амнияти дастаҷамӣ Фозил Раҳимов рутбаҳои генерал-майор дода шуд. ҳамзамон ба директори Оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон Сулаймон Султонзода ва командири бригадаи постбоникунандаи рақами 6593 сарраёсати ҷазои ҷиноятии вазорати адлия Зайниддин Каримзода рутбаҳои махсуси генерал-майори адлия тақдим гардид.